ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки бошад маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имо рекунем. мо дар видеои оянда фурӯшда эълонда мегузорем. дар имрӯза навор аст квартираҳои фурӯшӣ бо нархҳои арзон аз шаҳри Душанбе, ҳаста аз шаҳри Бухтар се хонага ва ҳаста аз Рӯдаки Ваҳдат Ҳисор ва боз аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Регар, шаҳри Кӯлоб ва Душанбе, Рӯдаки Ваҳдат Ҳисор восе. ам хеле хонаҳои заминӣ ҳастанд. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем. ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хеле хонаҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 176 сомонӣ. навора сар мекунем, маромад рафтем. якум квартираи фурӯшӣ имрӯза аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт, дар райони Фидавсӣ, поёни Корвон, маҳаллаи Гравзавод, якум кӯча. якхонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад, 32 квадрати метре, бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, сари роҳ дар мегӯяд якум кӯча пеши домои панелни дӯстон аст ки хоб бозорча бо бозори калон, поликлиника, мактаб, садик ҳамаш дар пешаш аст. доми нав аст ки хонаи новостройка уже омода аст, фақат абоиша мезанем ва кухниша ранг мезанем. хона уже тайёра, як калидори дароз бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. хона ҳуҷҷат дорад, яъне квартира ҳуҷҷат дорад, техпаспорт, шаҳрномаи хариду фурӯш дорад. хай ҷои беҳтарин ба хотире ки иди қурбона мега соҳибшон ба ҳамхуди квартира арзон кардан срочна мефурӯшанд. нархи квартира 155 000 сомонӣ аст ки боз муомила ва савдо. ин рақамҳо якумшо вавилон имо WhatsApp пайваст дорад ва дуюм рақамошо мегафон аст ки инашам имо WhatsApp дорад. ҳар ду рақамошон 24 соат кор мекунанд. дар маҳаллаи Гравзавод, поёни Кӯро, якум кӯча, пеши домои панелни. канализатсия дорад, пеши бозорча, поликлиника, мактаб, садик, масҷид ҳамаш дар наздикиш. бе ягон таъриф марамаш дар ҳамин рақамошон занг занем, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳанд. хоҳиш мекунем ки лайкотона фаромӯш накунем ва силикаи навори моро дар WhatsApp имочӣ дорем, падилташ кунем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, тарафи Шоҳ Маҳсуд, Каратогинский, Охток гуфтагӣ аст. соҳибшавии ҷамоата деҳаи Охток. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 10 дар хона кардагӣ мега соҳибшон даронош ремонт дорад. дар тирезаҳои нав аз берун шукатор кардагӣ, об светчамаса ва якчанд намуд дарахтони мевадиҳанда. аз раҳи Колон мегӯяд аз тарафи Каратогинский ҳамагӣ 5 километр то хонара роҳ аст. ҷои хуб дар мега одамо зиндагӣ доранд. кадоме агар сумакӣ мегирам мега нархи хона 300 000 сомонӣ аст, бо арзон мешавад. кадоме ки квартира ё сексия михел агар дошта боша алиша мешавад. нагуфтанд чанд хонага бошад, не ки ба квартира алиш мешавад. тарафи Шоҳ Маҳсуд, Каратогинский, Охток. хоб ин ҳамин рақамошон аст 918 кор мекунад ва нархи хонара гуфтум 300 бо арзон мешавад. маромад дига маълумотша гиред. тарафи Жилмастӣ, Каратогинский, Шоҳ Маҳсуд ҳамин тараф. маромад занг занем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии бародарон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Истиқлол. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 6 дар хона кардагӣ тайёр ки як калидор, як ошхона, баня дурушта, гирдаш маҳкам, дарахтони мевадиҳанда, проектҳои нав кати хона хай чӣ хел дестен. хонаи навсохта, яъне коробка аст, сохтмонш яъне нопура, дар тиреза, рангу бор, обшим ҳамин хел коро мондагия. яки хонача қоида, гирдаш маҳкам, обсӯе, дарахтони мевадиҳандамаш, сатфода рӯи ҳавлиша битон. дастсрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 270 бо кадоме ки мегирад арзон мешавад. фақат рангу бор дар тиреза ҳам хел коро мондагия, шикатуруш яъне кадаги аст. дӯстони азиз, баъзе ҷош уже қариб ки омода аст. хай бо ина рақамошон аст, бо дига маълумот чакред. нагуфтанд ки суратҳои кайнаша мумкин ки уже хона нимкола омода бошад, яъне ки зиёдтиш кардӣ. рақамошон мегафон аст, маромад тамос гиред. 270 муомила дорад.
дӯстони азиз, чӣ намуд реклама ки дошта бошед хонаҳай, заминаи, мошинаи, квартира, ягон маҳсулота, ягон фирма мо рекламада мегузорем. Фақат шумо сурат маълумотшро кунед ва агар ки шумо хонахар ки бошед, дар комментария нависед ки чӣ хеле хона ба шумо дар кора, мо дар видеои оянда ҷудо карда баҳри шумо пешкаш мекунем. Лайкҳоро занед фаромӯш накунед ва хонаҳои нав мондан аз тарафи мо. чорум квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои 33 микрорайон, яъне ки пеши магазини Вална гуфтагастай Соибуш. Духонага квартира ҳастад ки дар 5 ошӯна қарор дорад, 55 квадрати метр. Бо об свет таъмин астад, ҳоҷатхона, ошхона, баня, термиз, обшим ҳама чӣ дорад ки ремонташам хуб астад. хона мегӯяд ҳуҷҷат, техпаспорт дорад, капитални ремонт кардаги астад пеши ягони магазини Вална 33 микрорайон, яъне дохил мешавад. Духонага ки дурнуш кушода 55 квадрате. нархи квартира мега 365 000 сомонӣ аст бо кадоме ки мегирад, яъне ай назди ҳамин квартира муомила мекунем. одамоне ки мехарам мегӯяд омада аз пеш бинен ки ба телефон савдо накардан, намеки чизеро ки аз пеш надиден ба телефон хубош савдо кардан номумкин аст. дӯстони азиз, рафта бинен. ин рақамошро мегафон аст квартира тайёр, хай ба кадоме ки аз пеши мағозаи Вална розӣ бошад, марама тамос гирем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад бадрум аз шаҳри Бухтар Қурғонтепа дар кӯчаи Дӯстии Халқҳо, маркази шаҳр. сехонага квартира ҳастад ки дар сеюм ошӯна қарор дорад, 78 квадрати метр. бо об свет таъмин астад, ҳоҷатхона, ошхона, баня. хоб дӯстони азиз, дута душавой, якта ванна, кондитсионер, термиз, кухни, гарнитур, ҳамин хел чизо дорад. як комнаташ мегӯяд калона, якта дига бо средни обшим, седар хона, сеюм ошӯна, ремонтҳои замонавӣ, термиз ҳама чӣ дорад. қати кондитсионер, душавой, кухни, гарнитур, яъне ҳисоб кардиам. наздикиш дар мактаб, бозор, ҳама чизои лозимӣ. нархи квартира мега 350 000 сомонӣ аст, бо арзонтар мекунем. ва ин ҳамин рақамошон аст, билайн кор мекунам, метавонед ки аз ҳамин рақамҳо дига маълумотҳои пурраша гирем. дар комментария чанд бор хоҳиш кардам ки сехонага квартира монем, ина баҳри шумо, яъне моневи закази шумо карда гира. марҳамат тамос гирем, бо арзонтарам мешавад. дӯстони азиз, чӣ намуд реклама ки бошад бо такрор мекунем, мо рекламада мегузорем. чӣ намуде ки бошад, хонаҳай, заминай, ягон чиз дига, ягон техникай, чӣ намуд бошад, марҳамат раҳоӣ кунед, мо дар фурӯш мегузорем. шашум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад бадрон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар маҳаллаи Тӯто гуфтагааст, рӯпарӯи подстансия, ҳамин хел навистиам. 8 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 14 хона кардагии тайёре ки як калидор, ошхона, баня, кухни, дарахтони мевадиҳанда, гирдаш маҳкам, даврӯзаи нав, ҳамаи шароитош мегӯяд муҳайё, обсӯзода гирдаш маҳкам, обшим дӯстони азиз хона тайёра. лаби роҳи калонда мегӯяд соҳибшон ягон камбудӣ надорад. дарахтҳо уҷо мегӯяд дарахтош мегӯяд калона, мегӯяд мевадиҳандае, обсветчам ҳастае. хай дигар маълумотош аз соҳибашон мегирем. нархи хона мега 140 000 сомонӣ аст, бо кадоме ки мегирад муомила ва арзонтарам мешавад. рақамошро 918 кор мекунам. ба кадоми шумо ки аз территорияи шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Тӯто, рӯпарӯи подстансия ки ҳамин хел хона лозим бошад, марҳамат занг занед. муомила ва савдош дар назди хона. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, поёни Корвон, кӯчаи Гравзавод, аз раҳи Калон мегӯяд домуш метовад, пеши бузургча. духонага квартира аст ки дар дуюм ошӯна қарор дорад, 33 квадрати метр. дӯстони азиз, духонагаш кардаган 33 квадрат бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, дом, яъне ки дар дуюм этаж квартира ва домаш 5 этажа. наздикиш дар мегӯяд ҳама чӣ ҳаст, ҳама намуд транспорт мегзарад ва хай бузургча аст. дар дуруни хона кондитсионер, холодильник, стиральная машина, термиз ва қолин ҳама чизош кати метр мега соҳибош. техпаспортам дорад мега канализатсия шаҳрӣ, обшо дорои ҳама чӣ ҳаст. темболи ки бо инаи кондитсионер, пансионер, термиз, инаи хел чизо, кухни гар ҳамаш қатиш мегӯяд, ҳамаш падарка.
нархи квартира мега 175 та боз муомила мешавад. марҳамат занг занед. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. ҳаштум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон ки хонаи дуошуна ҳамчун коттедж мегӯем чӣ хеле ки қабул кунем. инашам дар шаҳри душанбе дар райони фирдавсӣ гуфтага аст маҳаллаи гулбута поёни корвон каничкаи маршруткаи си наздики пеши мактаб садиқ масҷид ҳамаш дар пешаш. ҳамагӣ 2 сотиқ замин аст ки 14 хона кардаги тайёр, 2 дар по 2 дар боло, 2 калидор, 1 ошхона баня, гирди хона маҳкам, обсвет дорад, канализатсия, ҳама шароитош обши муҳайё аст. хай чӣ хеле ки дар наводеги хонаи дуошуна коттедж омода ва тайёр аст бо сифатҳои баланд. обшин фурӯхта мешавад бо нархи 390 000 сомонӣ мега соҳибшон бо арзонтара мешавад. маҳаллаи гулбута поёни корвон канечкаи маршруткаи си. одамоне ки наличкати мегиранд боз муомила дорад. ин ҳамин рақамҳо шуда тисел метавонем ки аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотҳои пурраша гирем. дӯстони назид чӣ намуд реклама ки бо шумо дар оякунӣ мо фурӯшта мегузорем ва чӣ намуд хонае ки мехарем дар комментира нависед. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. навора то охираш тамошо кунем. боз квартирам ҳаст дӯстони азиз, фақат лайкора занед. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст баъдро. инашам аз шаҳри душанбеи пойтахт дар ноҳияи шоҳмансур гуфтага аст дар повороти аэропорт. духонага квартира аст ки дар 12 ошуна қарор дорад. доми 12 ошуна 60 квадрати метр бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, лифташ мегад кор мекунад. об аст мега об точно мегад об дар боло буровардага обш ягон кам буда обш пастени аст ва лифтшам пастени кор мекунад. духонага дар повороти аэропорт 12 ошуна лифтамаш қоидави термис кондитсионер ҳама чӣ дорад. ҳай бо дигар чиёша бо аз соҳибашон аниқ када мегирем. нархи квартира мега 330 000 сомонӣ аст бо арзонтарам мешавад кадоме ки мехарад. инашам рақамошон аст тисел кор мекунад. ба кадоми шумо ки аз повороти ҳамин аэропорт ки ҳам духонага квартира ки бошад марҳамат тамос гирем. чӣ хеле гуфту 330 аст квартира нархаш арзонтарам мешавад. марҳамат тамос гирем. дӯстони азиз, кадом намуде ки квартира, хона, замин, мошин, ягон маҳсулот чӣ намуде ки шумо дар кор боша барои харидан дар комментари нависед. мо ҷудо карда рекламада мегузорем. агар ягон чизи фурӯшӣ дошта бошед дар мо лобои хелроӣ кунед сурат маълумотша имода ватсои дар мо тамос гиред. мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. хоб дар имрӯза наварам хонаҳои фурӯшӣ буд. то видеои оянда.